Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳар як шумо хуб ҳастед. Мо як ноутбук қабул кардем. Ҳоло дар Хитой қарор дорем аз компанияи Blackway. Як продукти нави худро бароварданд ва барои мо пешниҳод карданд. Ҳоло мо мекушоем, мебинем кани чӣ функсияҳо дорад, чӣ плюсҳо дорад ва баъдан дар охир силкаашро дар описанӣ мемонам барои нафарҳое ки чунин ноутбук дар кор бошад, метавонед дароед аз ҳамон ҷо заказ кунед. ин ноутбукро дар ҳамон отели мо оварда доданд, доставка карданд ва ҳоло кушода мебинем. Чӣ хеле ноутбукро мебинед. Ноутбук удобный, мисли дигар ноутбукҳо. Батареяш дар болояш навистагӣ буд 5000 мАч аст. Компанияи Blackway вақтҳои худ бисёр продуктҳои хуб мебарад, асосан телефонҳое ки противударни ҳастанд, махсусан ҳамин компания мебарад. Ва ман фикр мекунам ки яъне ноутбукҳояшонам бояд хуб бошад. Мебинед дар ин ҷо дуто ҷои USB, сето ҷои USB доштааст, ҷои Type-C дорад, зарядник, хулоса ҳамаи чизҳои даркориаш будааст. Ҳоло мо гирёв мекунем ва дохилашро мебинем. Оперативни памяташ 16 гигабайт, памяти худи ноутбук 512 гигабайт, батареяшам хуб мебарад барои масалан маркетплейс, барои интернет-магазин, барои корҳои офиснӣ бениҳоят ноутбуки хуб аст. Нархашам он қадар қимат нест. Дар ҳамон силка медоред, нархашро мебинед ва метавонед ки заказ кунед. Хуб дӯстони азиз, боз дар ин ҷо отпишад ки палецам дорад. Барои ҳамин корҳо бениҳоят хуб аст. Ман фикр мекунам ки нархаш ҳам дастрас аст. Барои нафаре ки дар кор бошад, метавонед ки дар ҳамон силка дароед заказ кунед. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Хайр.